من برای شما شرکت شفا فارما را توصیه می‌کنم. داروهای گیاهی برای فرزنددار شدن، پروستات، سنگ و نمک گرده، بزباله شدن و اینکه خراب کرده و اینچنین برای درد میان و پاچه و برآوردن ریش و موی سر و اینچنین نیست کردن مویهای نوازی و دیگر نمودهای داروهای ارگینال را میتوانید دسترس نمایید. سلام علیکم тамошобинони гиромӣ. оиди як чиз гуфтум хайтон камтар суҳбат кунам. чӣ хеле ки як ковер маълум ай. мехоҳам як охири соли 2022 як ҷоизасупорӣ гузаронам ки дар уҷа дар бораи кадоме ки дар репи тоҷикӣ дар соли 2022 хизмат кардаги буд дар бораи ҳамво камтар сухан кунам. Салому алейкум, бародаро. Имрӯз 19 числа 09. Бародаро хад рафтем, граница гузаштем омадем. Ин ҳам одамое ки печати фарши дӯстан 60-70 дона. Ин ҳам хеле галочка мондагӣ, ина 100%. Иншолло ба амри худо ина бародаро дигар ишина. 19 число ина миграсионка ина печатои мисол фарши задагӣ омадагӣ, ягон проблема нестан ба амри худо. 100% мезгарем бародаро ми. Миграсионкаш хати ҳамаш хати ягон проблема нест ба амри худо. Иншолло занг занем комфорто хати иншолло ба амри худо браҷон. Мебарем мерем иншолло ба амри худо. яъне то 50 шахсияте ки саҳми худша дар пешравии репи тоҷик дар соли 2022 расонда буд. ва дар онҷа ба гуфти шумо дар соли 2022 киҳо саҳми худшона гузоштагианд. мисол бисёриҳо медонанд ки саҳм гузоштан метавона реперам намоша саҳми худша дар репи тоҷикӣ бигзарона. ба мисли Санат Шарипов, ба мисли Баха барори кор, ба мисли Ҷаҳонгир барои спонсорӣ карданаш, ба мисли бокиай Искандар трейдер ҳар рӯз дар телеграм шуморо то $200 кор кардана ёд мета ва кадоме ки через силкаи мо медроя подписатсия мекунад ва дар комментарияш менависа ки мо ай репортал омадем 100 сомон дар прямой эфир меташ. барои ҳар рӯз қатиш $200 кор кардан марҳамат кунед дар телеграмаш подписатсия кунед ва прямой эфириш дар чизе мега ҳамвора иҷро кунед. бо киё ба гуфти шумо саҳми худшона гузоштанд. мисол наве ки Марио репа боз зинда кардан, Шон МС барои реп ҳаракат дора, Искандар пеш никш Street Stars бос буд, ваям в общем ҳаракат дора, шапошап доранд. ва кадоме ки в общем реп хондеса, речитатив, яъне репа зинда мондеса, ҳамвора мегум дар ҳамин чиз дохил кунем. ва бародаро хоҳиш мекунамтон дар комментария бинависем ки киёра дар ҳамин топ 50 бигирем. киёра яъне кадоме ки саҳмша дар репи тоҷикӣ гузоштагиай дар репи тоҷикӣ гуфта ҳамун речитатива дар назар дорам. мисол агар ки оҳанг қати навозиш кунад вайора ака рости гап вай уже репи тоҷикӣ ҳисоб намешавад. барое ки вай слишком бад рафт ҳамин темаи реп. слишком бад дури бад рафт. уже бисёри бад дур рафт. хайха аввал буд, хайха речитатив мекарданд. бад дури бад рафт. барои ҳамун бора при всем уважении ҳурмат мекунам бачаҳакора бениҳоят барои пешравишон хирсандам ва ӯ пешравие ки ваё кардисанд репи тоҷикида мумкин ки дар гузашта ҳеҷ ка накарда буд. лек вай уже гуфти гапо роҳи худшон наёфтанд, соҳаи худшон наёфтанд ва фақат вода муваффақият мегем ва барои ҳамун бародаро хоҳиштон мекунам ҳозир як реклама мешава, ҳамуро тамошо кунед. ҳамватанои азиз, Тинькофф чанд шартҳои манфиатнока барои шаҳрвандои СНГ пешниҳод кардааст ки тоҷикои худмондам дахл дорад. интиқоли фавриро то 20,000 рублей дар як моҳ бе комиссия анҷом диҳед, нарафта ба ягон шӯъбаҳои бонк
бо тавассути барнома ба рақами телефон ба Арманистон, Қирғизистон, Узбекистон ва Тоҷикистон равон кунед. дар приложение шумо тез мебинед ки чӣ қадар ба қабулкунанда бо асъори миллӣ ва комиссияи пинҳонӣ пул мегузарад. корти Тинькоффа ба хонатон бе пул мебаранд мерасонанд агар дар ҳудуди Россия бошед. ва бо як чизи дигар дорад ки хонагиётонда картаи иловагӣ метен ва ҳаматон як шота истифода мебаред. ай банкоматҳои Тинькофф то 500 000 рубла бе комиссия сум синмат карда мешавад. ай дигар банкоматҳо боша то 100 000 рублея. приложение Тинькофф қатъи мешава суми свет, налог ва дигар чизоро ай хона набаромада аплатит кунӣ. силкаи поёни видео буда қатъи будро картаи Тинькофф Black заказ ки ва фоида эътимода мераса. аммо видеомона бисёртар мекунем. раҳмат барои кӯмактон бародаро. видеои ҳозираи ман бисёри бад реклама доранд ва рекламаош барои ван ки чтобы ма хай мотивация боша ки чтобы ягон кор кунам. просмотри ютубе ниҳоят суми кам мета ва вақте ки ҷудо мекунӣ барои видео кардан ҳамура ҷавобгӯ нест. барои ҳаму имконият боша бисёр ахорат накунена. агар ки ҳаму услугаҳо шумода дар кор бошанд ба мисли граница гузаштан акаи муҳаммада муроҷиат кунен. небарам мегзаронатона бо абрат намеёратона бо доруо кадмида ки чӣ доруое дар корай муроҷиат кунаа шифофармо. хай боина картаи Тинькофф Black ки то даям то 20 000 рубла бе комиссия сумро ка метони хай бо чанд чи дига дора ки наличка 500 000 ай банкоматош синмат ка метонен. бо чи ҳастай бо реклама оно бародармон Искандар трейдинг вай сум коркунира криптовалюта вай опционно ёд мета. кадоме ки дар чизо интерес дора марҳамат дроин ёдтон мета. ва ҳамаи чизо мумкин чӣ шаванд сабаб шаванд ҳамаи чимона бигзаронем морам нашод ҷоизасупоримон ва ҷоизасупории бисёриё мисол мо ин сол батлери сол нагзарондем ва ҷоизасупорӣ метонем батлери сола бигзаронем. барои ҳаму просто биён барои батлери сол фикрот набинависен ки кӣ мегираш. мисол батлери сол ки нагзашт яке аз батли беҳтарине ки ҳамин сол гузашт и байни мариову навик буд ва победителшона мегем батлери сол бутем. барои чӣ? барои ки монанди финал ҳисоб буд. яъне батл гуфти гапҳо номусакӣ буд, принсипиални буд ва ҳеҷ чиз метавона батлери сол шавад. шаман маро дар инстаграм навис ки чихе мо хеле кардем, мо батл кардем. ман гуфтамш ки батлое ки шумо кардем принсипиале набуду ва бо дабора шумиха набуд, ранги финал ҳисоб набуд. но агар ки чӣ боша о қадар розӣ набоша марҳамат куна маро дар визов партоя организатор биёва батла ташкил кунанд. хай баъд мо мебинем ки агар ҳамун батла хе шумиха шава баъд статуса метем. ҳозираша то охири декабра вақт доранд. марио ҳозираша номери 1 дар ҷоизаи батлери сол 2022 рафтсай. мисол дар иҷа треки сол мешава, дар иҷа диси сол мешава, ҳамашон айру просмотр мешаванд. дар иҷа репери сол мешава. репери сола ҳоли фикр кардан дар кора хориҷа радан дар кора ва ё чихе интихобш мекунанд. ҳамун критериё қатъи мо ҳам интихоб кунем ва ҷоизасупория бениҳоят хуб мекунем. фикрот набинависен треки сол кадумай, диси сол кадумай, фити сол кадумай, ҳамаи чизоро бинависен фикротона. ман ҳамаша мехонам яке чизеро фаромӯш карда бошам. ҳамра фикри шуморо истода мебарам. раҳмати калон барои тамошо кардантон. саломат бошен, худтон эҳтиёт кунен. то боздид.